Салом алейкум, апа ва духтараки хушуна марҳамат кунен. Юбка мепурсем ку? Ина марҳамат ки 100 сомон, любой намуд дошт, любой намуд 100 сомон. Ай ҳама нами кадомиш ки десен, ҳама ям трендан, на? Ҳама нами ё, ай ҳамаш светош ҳастай. Ина марҳамат кунен. Нигоҳ кунен. Любой намуд се каричи нами ласуар ку, ина 100 сомон, любой намуд се ҳастай. Не ирам, нигоҳ кунен чӣ модел намикай. Ирам светош ҳамаш ҳастай. 100 сомон. Не ёшам, на. Петкне, не чӣ фасона ки хушвакай. 100 сомон, ҳама сетош ҳастай. Нехе намучам ҳастай. 100 сомон сай. Баъд нами кадоми ки нами ҳастай ку, бо амиё бо нехе рубашкош ҳастай. Рубашкоам 100 сомонӣ, ина. Ҳама рубашко 100 сомонӣ. Успеткен доставка тамом иҷод дорем, ина. Не ёш, не леонош авнен, не ёш леонам. Ёшам 100 сомонӣ, любой намудуш. На успеткнен. Лайк подписаться фромӯш накунен. Акция бисёр дорем, ина ёрем чӣ фасона ки хушвакам. Хоса ё чизи свети доран, чизи свети доран, юбка мақсад метавонем ки бо бигирем. Подсвети ҳамун читон юбкатон. Успет кунем.